салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. яке мошини фурӯши мои BMW мебошад ки соли барори 6992, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар имҷо соҳиби мошин аст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. сироч носун дар кошида бародаро, газ бензин ҳар душ кор мекунад. меличовка дорад. гаштесаи мошин қарор дорад. ин мошин дар ноҳияи деваштич. нархи мошин 14000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 92000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 61 11 36. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. доям мошини фурӯши мо Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 2002, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар имҷо соҳиби мошин аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. сирочно 1.6 простоя мотор. мошин ягон кор надорад. 100% мошин тайёрай. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 47000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 310000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 53 12 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 мебошад ки соли бароришаш 2003, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар имҷо соҳиби мошин аст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудия, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ намеёбӣ бародар. мошин беҳтарин ай. қарор дорад. ин мошин дар ашт. нархи мошин 16000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 106000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 929 20 16 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мои Daewoo Nexi мебошад ки соли бароришаш 1994, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар имҷо соҳиби мошин аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудия, ягон ҷои задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ, варидкадагӣ надорад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 17000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 112000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 88 17 78. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мои Toyota Cresta мебошад ки соли бароришаш 1996, объёми мотор D, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат дар имҷо соҳиби мошин аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хадаҳои нав кардагӣ, маълумоти бештар бо телефон срочно. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 20000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 132000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 77 19 77. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Opel Astra H мебошад ки соли бароришаш 2006, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар имҷо соҳиби мошин аст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. рангаш радной, ранги шудагӣ нест. газаш заводской аз худаш 4 та баллон нав дар пеши мошин савдо. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри хуҷанд. нархи мошин 60000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 396000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 929 29 89 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мои Lexus GS серия 3 бошад ки соли бароришаш 2007, объёми мотор 3, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат дар имҷо соҳиби мошин аст. срочно мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кожни салон, старстроп, дарош чип, балонош нав, срочно пул дар кора, ягон айб надорад. любой усто биёр. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри душанбе. нархи мошин 75000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 496000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 884 88 48 66. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯши мо Opel Zafira мебошад ки соли бароришаш 2000 объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ коробка педачаш автомат дар имҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фақат косметика дар кор, тамом задагӣ пусидагӣ надорад. мошин зури бадай қарор дорад. ин мошин дар ҳисор нархи мошин 45000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 297000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 937 23 99 23. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. наҳа мошини фурӯши мои Daewoo Tico мебошад ки соли бароришаш 1996 объёми мотор 08 сӯзишвориш бензини газ коробка педачаш механика дар имҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин состоянии ишсоза, хадаҳои 70%, баллонҳо 70%, документи солона 11 моҳи дигар. илтимос харидори аниқ занг занад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри нав нархи мошин 15000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 99000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 908 88 61 91. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳа мошини фурӯши мои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1999 объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензини газ коробка педачаш автомат дар имҷо соҳиби мошин гуфтааст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон дард надорад. тайёраи мотор, коробка, кузов беҳтаринай, 4 баллон нав, салонш тозаака, тонировка, документ 1 сола. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 89000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 588000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 938 08 01 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши мо Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1993 объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка педачаш механика дар имҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно газ, бензин, мотор, инжектор, ҳуҷҷат 10 моҳ, салон тозаак, чихол кашидагия, краска как надаҳай, срочно сум дар корай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат нархи мошин 16000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 106000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 15 15 26. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши мои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1994 объёми мотор DV3 сӯзишвориш бензини газ коробка педачаш механика дар имҷо соҳиби мошин гуфтааст. то моҳи августа 2022 сроки тонировкаш, ҳуҷҷатҳошам ҳамихел, кондитсионер дорад. ягон мошин коробка автомат боша алиш мекунем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 39000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 258000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 934 40 88 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши мо Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1994 объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензини газ коробка педачаш механика дар имҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин на панава, ягон ҷои задагӣ надорад. мошин тоқа документош бучидагӣ тамом. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 28500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 188000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 905 07 08 69. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши мои ВАЗ 2114 мебошад ки соли бароришаш 2005 объёми мотори 1.7 сӯзишвориш бензин коробка педачаш механика дар имҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 100% ягон кораш несай. техосмотрш нав, 1 моҳ шуд, диск, баллонҳои напанав. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Хуҷанд нархи мошин 28500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 188000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 920 07 19 19. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши мои Honda мебошад ки соли бароришаш 1996 объёми мотор D сӯзишвориш бензини газ коробка педачаш автомат дар имҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯши. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин созай, ҳуҷҷатош тамом шидагӣ, тамом айҷош заводид мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 23000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 152000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 906 11 11 14. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 мошини фурӯши Opel Astra F бошад ки соли барори 6996, объёми мотор 1.6, сӯзишворииш бензин газ, коробка пеҳдашаш механика дар имҷосои мошин футаст. Бародаро мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мотор вагон 1 сола ҳуҷҷат дорад, задагӣ пусидагӣ надорад. Харидори аниқ бошад занг занад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 33000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 218000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 11 00 21. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.